Ман салом алейкум шумо. Дасте барнома шумо хубе нағзед? Ман худам нишон дода наметавонам. Саломат бошед. Чӣ карда наметавонед? Ман нишон додам. Чӣ ба нишон дода наметавонед? Ҳама 5 дақиқа хати суҳбат карданем, омаданем. Як ним соате ки навбат расидагим. Ман уже хитам барои ча? Барои чӣ? Не, намегум, хай ман хит кардам уже. Ман хеле камтар дарун ғарзай ку мефаҳмам сразу. Дигар созе хуб ҳастед, тинҷ ҳастед? Не, салом. Ҳама зор, ҳама хуб. Хафа нашида гаштед, рекламаи шуморо гирифтем, дигар хеле бад кардем. Не, не, ман масъалаи рекламаи худам қатъи ягон чӣ гуфтанӣ нестам. Ҳами қаша мегӯм ки мақсад шумо ҳами блогериро пеш гирифтагиен. Кори хуба, мисол мухлисотонам зиёд шудаге, лекин анам хе даромада прямой эфирода бо ҳами масъалаҳоро баҳс накунем, яъне ки ранги ғайбат накунем. То что ки ҳофизо хоҳару апои мо мешавай, одамо ба он мақсад намегӯянд ки онҳо хоҳару апаянд, ва ё мегӯянд ки мақсад шуморам хоҳар дорен, апа дорен, оянда фарзанд дорен. Кӣ медонад ки фарзандои мо чӣ хел оянда мисол калон мешаванд, тарбия мегиранд. Беҳтарин сухан. Айхе масъалаи кори худат хатима ягон чиз зид нестам, беҳтарин аъло. Ҳамин шахсияти ягон кас да нарасем, дигар гуфти гапҳо барори корти аст модар. Раҳмат, раҳмат, суханои аҷоиб гуфтед. Ин гапи шумо ҳам муҳим аст. Ана ман шахсият хати кордор нестам. Ман мехашам мегӯм ки мақсад яду нафарора ман номбар карда наметавонам. Инҷа 2345 одам аст. Барои ки номбар рӯзи ҳамиҷа та ҳама гапҳо дар ҳофизи ҳофизо ҳофизо ҳами хаяку ҳофиз шудан оно гунаҳгор нестанд. Оно бо маъракаободкун ҳастанд, маҳфилободкун ҳастанд. Ҳамоам набошад гуфти гапҳо мо куҷо да хурсандӣ мекунем? Мисол чорабиниёмона мегузаронем. Ҳамихе не? Ина пага ту оянда фарзандота тӯй кунӣ, хеш таворо тӯй куна, аммо хизмати шуморо мақсад ҳофиз маъно мекунад, санъаткор мекунад. Фаҳмо, не, ман санъаткорро намегӯм ки бас кунам. Ман нафарора ки номбар мекунаму не ки иҷа 2400 одам шид, наметавонам номбар карда. Гапҳое ки ваю гап задан, чӣ хеле ки рафтор кардан нисбати мардум, ман лично дабар шудам ки занг задан, чӣ хеле чӣ гуфтан, барои чӣ корост, мақсад корода мекардам ки блогер ранги журналист мешава, вай ҳақ надора ягон каса шахсияташ да мисол кор гира. Туи хали атрофи ҳамун мавзӯъ тов хӯр, лекин имина вай чӣ кора, вай мисол бигзор вазифааш пас бошад, та ҳамуна бояд дахолат накунӣ. Гирди ҳамун мавзӯъ меравӣ, не ки иминое намегӯӣ ки ҳамин ҳам хали кора ҳаста. Ана ака апай Сабрина бону. Лабай. Ҳамин чиза ман гуфтаним ки ман намегӯм ки нагардам. Ман инами одамое ки ҳози ман даже съёмкашам гап да мегирим, съёмка мекунад, съёмка мекунам, нишон метам публикада ки кадом духтара чӣ кор кард, дигар миллат. Ман гап зада натонистем, изо каштем дар байни мардум Озарбойҷон еврей, дамҷо еврей гап зада. Ман изо каштем. Ман ҳози мақсад гуфтаним ки сашара, сашара чӣ ба ман кордор нашам? Часпидест? Шуморам камтар часпидест, овозотон канда канда омадиста. Ҷамол, шундеси мара? Апай Сабрина бону. Шундесен мара? Оҳо, омадест. Апай Сабрина. Гӯш кардем, масалан канда омадеста, безеб кардам. Нафаҳмидам деша. Нисбати шумо ягон паро Не, не, ман гуфтаестам, ман нисбати видеои худам, нисбати ролики худам ягон чӣ гуфти гапҳо чӣ надорам. Даъво надорам, ягон претензия надорам. Не, чӣ боша, ман шумо да бугум ки шумо мақсад ягон грамм чӣ набуде ки Ягон публикада кори бешармӣ, беҳаёгӣ накардагӣ, ягон гапи безеб нагуфтагӣ будем. Ма масалан ҳамон чиза просто пародия кардем, ки баъд барои таксиё бифаҳманд. Не, масалан ман баъди таксиё кардем, ки таксиё ҳамеша дурӯғгӯянд, мошини намитаи намарканд, ҳамон таксиёи хеле хай намешидани мошинаанд. Не, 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 ман атрофи Не, не, ман атрофи Зарид мекунам да Кадомова. Апай Сабрина. Лаббай. Ана ма ягон каса вообще-то ранҷонданӣ нестаму, хай худам медоне, ки чӣ хеле касали бехестагиём, чӣ хеле касали вазбӣ надидагиём. Ма як мурда зинда шудагиём. Бисёр мардум медонанд, ки ман як мурдан гаштам. Ман мехоҳам, ки Просто одамое ки Просто одамое ки суҳбат кардем, гапошон умуман маънӣ гапошон умуман маънӣ надошт, дар назар доштанд. Агар апау хоҳарои мо Агар апау хоҳарои мо мо мегӯем, Онҳо ҳоло кӯдаканд, онҳо ҳоло кӯдаканд, ҳеҷ намедонанд ҳаёти, ҳеҷ намедонанд ҳаёти, зиндагӣ чӣ, чӣ. Одамоеро қабул Одамоеро қабул атрофи ҳамин мавзӯъ атрофи ҳамин мавзӯъ медонанд. Ма ая барбар добавить карданим, ҳамин рӯз 3 соат ҳамара добавить карданим. Фикр, андеша мара то ҳоҷи домло, ҳоҷи Мирзора гуфтанд, дигар дигар гуфтанд. Ана агар хоҳед Ана агар хоҳед, ки беҳтар шавад корот, умуман одаморо аҳамият надиҳед, ба фикри худат кор кунед. Хорошо, кори кадестам худам маъқула, мехоҳам, ки дарси больше кунам. Шумо чӣ? Барое ки ман ҳамин Барое ки ман ҳамин суҳбатҳои шуморо кадо одамо аллакай зинда аллакай зинда дахолат карданд, ҳатто давлат, ҳатто давлат дар Русия. Ман ба ҳамин хотир хостам, Ман ба ҳамин хотир хостам дар дар ҳамин дар ҳамин.